ба рӯйхати фарҳанги ғайримоддии ЮНЕСКО ворид гардидани чакан мардуми Тоҷикистон алалхусус ҳунармандонро хушнуд кард ва барои рушд додани чакандӯзӣ омӯзиши ин ҳунари ниёгон ба ҷавонон чораандешӣ карда мешавад. Дар ҳамин замина дар шаҳру ноҳияҳои кишвар фестивали ҷумҳуриявии садранги чакан баргузор гардида истодааст, ки дар он ҳунармандон маҳсули ҳунари хешро ба маърази дид мегузоранд. ҳунармандони ноҳияи Балҷувон тибқи низомномаи фестивал хӯрокҳои қадимаи миллии тоҷикӣ омода карда, пухтани нону кулча, дигар намуди кулчақандҳо ва намоишгоҳи маҳсулоти чакан аз ҷумла куртаи рӯймол, ашёҳои рӯзғор бо нақши чакан, болишту бардевориҳоро ташкил намуданд. Дар ин чорабинӣ бештар ҷавондухтарон фаъол буданд ва бо ба бар кардани либосҳои чакани гуногун ранг маҳфилро ҳусни дигар бахшиданд. ҳайати ҳакамон аз намоишгоҳ дидан карда ба ҳунару маҳорати катбонуҳо ва ҳунармандон баҳои баланд доданд. мақсад аз баргузор намудани чунин чорабинӣ баланд бардоштани маърифати оиладорӣ, омода намудани ҷавонон ба ҳаёти мустақилона ва тарғибу ташвиқи ҳунарҳои мардуми алалхусус чакандӯзӣ мебошад. гуфта шуд, ки мардуми тоҷик аз қадим соҳибфарҳанг буду соҳибҳунар ва ҳунари хешро аз насл ба насл боқӣ гузошта то замони мо расонидааст. ин аст, ки вобаста ба ҳаводиси таърихӣ ва пешрафти илму техника дар нақши чакан низ дигаргуниҳо ворид шудааст, вале мавқеи худро гум накардааст. дар нақши чакан табиати зебои диёр, ҳунари волои занону модарони тоҷик ва нақшу нигори миллӣ ҷой дорад. дар идомаи ин ҳамоиш сару либоси арӯсӣ аз чакан ва атласу адрас пешниҳод гардида, барномаи фарҳангии кормандони бахши фарҳанг чорабиниро анҷом бахшид. ширинҷон Сафарзода, Сайфиддин Исмоилов аз ноҳияи Балҷувон барои барномаи Навид.